салом бинандагони азиз, шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. дар тақдими ман Шалои Гулхоҷа. дар барномаи имрӯз 11 июн аз он хоҳем гуфт. дар ҳоле ки гурӯҳи аз занони туҷик дар Сурия аз Эмомалии Раҳмон дархости оварданашонро карданд, дар ҷумҳурӣ сухан аз эҳтимоли авфи тиллоӣ меравад. дар Русия ҳукумат нисбати муҳоҷирон талаботи нав ҷорӣ намуда, вале шароитро фароҳам накардааст ва 4 моҳи зиндон барои шабҳодии президенту дигар мавзӯъҳоро дорем. гурӯҳи аз занони туҷик дар паноҳгоҳи Алҳавли Сурия аз президенти Тоҷикистон хостанд, ки онҳоро зудтар ба ватан баргардонанд. ин занон ҳамсарони ҷангҷӯёни туҷики узви ДОИШ ҳастанд. аксарият мегӯянд бо фишори шавҳарон ва бедарки дақиқи ин амал ба Сурия рафта, пас аз шикасти гурӯҳи тундрав аз 3 то 4 соли охир бо кӯдакони хурдсол дар паноҳгоҳҳо қарор доранд. шумораи умумии занону кӯдакони туҷик дар он ҷо ҳудуди 600 нафар ҳисоб шудааст. дар номаи занон ба президент вазъи худу кӯдаконашон бисёр сахт гуфта мешавад. тавре аз нома бармеояд ангезаи нигоштани он аз суханронии президент дар шаҳри Исфара бархостааст, ки моҳи апрел ваъда кард занону кӯдакони дармонда дар паноҳгоҳҳои Сурияро ба ватан бармегардонад. дар ҳамин ҳол хабаргузории Азия Плюс бо такя ба манбаи мӯътамади худ дар вазорати адлияи Тоҷикистон аз эҳтимоли эълони авфи тиллоӣ дар кишвар навиштааст. ба қавли манба интизор меравад, ки қонуни авф бахшида ба 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон аз ҷониби президент Эмомалии Раҳмон то охири моҳи август ба имзо бирасад. баъд аз ин ҷузъиёти он эълон хоҳад шуд. дар Тоҷикистон маъмулан ба ифтихори солгарди ҷашнҳои бузурги давлатӣ авфи зиндониён эълон карда мешавад. охирин қонуни авф бахшида ба 25-умин солгарди қабули конститутсияи кишвар дар соли 2019 буд. ин қонун ҳудуди 20 000 зиндониён ва гумонбарон ба ҷиноятро фаро гирифт. талаботи нави Русия дар мавриди сахттар намудани меъёри донистани забони русӣ ва таъриху асосҳои қонунгузории ин кишвар мушкилоти муҳоҷиронро бештар ва онҳоро сардаргум кард. қарори ҳукумати Русия дар ин бора аз 7 июн ба ҳукми иҷро даромад, вале ин талабот зоҳиран шумораи зиёди муҳоҷиронро дар пешурӯи ихроҷ қарор медиҳад. зеро аз ҳафтаи ҷорӣ марказҳои маъмулие, ки аз муҳоҷирон имтиҳон мегирифтанд, кор намекунанд, вале марказҳое, ки бояд муҳоҷирон дар он ҷо барои дарёфти ҳуҷҷат имтиҳон супоранд, аз тарафи ҳукумат ҳанӯз тасдиқ нашуданд. чунин вазъияти номуайянӣ садҳо шаҳрвандони хориҷиро, ки муҳлати патенташон ба охир расидааст, нигарон намуда, боиси издиҳоми бузурги онҳо дар назди марказҳои муҳоҷиратӣ дар саросари Русия шудааст. чунки гирифтани патент танҳо баъди супоридани имтиҳон иҷоза дода мешавад ва агар онҳо то 15 июн патенти нав нагиранд, депорт мешаванд. дар рӯзи пеш раҳбари Федератсияи муҳоҷирони Русия гуфта буд, ки барои то 15 сентябр дароз кардани муҳлати қонунӣ намудани ҳузури хориҷиён ба мақомоти дахлдор муроҷиат карданд, аммо ҳоло маълум нест, ки ин пешниҳод қабул мешавад ва ё не. Қазоқистон ба Тоҷикистон бар эвази оби полезӣ маводи сӯзишворӣ хоҳад дод. дар ин бора Серик Кажаниёзов, муовини вазири экология, геология ва захираҳои табиии Қазоқистон ба журналистон гуфтааст. ба қавли ин мақомдор, масъалаи зерин дар сатҳи давлатӣ ҳал шуда, ҳукуматҳо сӯзишномаҳоро имзо мекунанд. чанд рӯз пештар мақомоти қирғиз иттилоъ дода буданд, ки Тоҷикистон барои наҷоти заминҳои Қазоқистон аз хушксолӣ дар тобистони имсол аз обанбори баҳри Тоҷик 315 миллион метри мукааб оби полезӣ интиқол медиҳад. соли гузашта ҳамин тавр Тоҷикистон ба Ӯзбекистон об дода буд. дар пай дар мавсими тирамоҳу зимистон бинобар камбуди шадиди захираҳои обӣ дар деҳоти Тоҷикистон лимити барқ ҷорӣ гардид.
Сархатти рӯйдодҳост манзуратон. пешбинӣ мешавад, ки имрӯз раҳбарони 7 кишвари саноати олам маъруф бо номи гурӯҳи G7 ӯҳдадор хоҳанд шуд, ки ба кишварҳои камбизоат 1 миллиард ваксинаи зидди COVID-19 тақдим мекунанд. дирӯз дар ҷараёни зиёрат аз Британия президенти Амрико Ҷо Байден иброз дошт, ки кишвараш дар солҳои 2021-2022 ба барномаи саросарӣ COVAX 500 миллион вояи ваксинаи Pfizer фароҳам хоҳад овард. нишасти серӯзаи ин гурӯҳ имрӯз дар Британия ифтитоҳ меёбад. бар пояи барномаи COVAX 92 кишвари камдаромад бо ваксинаи зидди COVID-19 таъмин мешаванд. дар аввалин нишасти рӯбарӯ аз замони оғози пандемияи коронавирус раҳбарони Британия, Фаронса, Олмон, Япония ва ё Ҷопон, Италия, Канада ва Амрико ба эҳёи баъди пандемия таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. Дамиан Тарел, шаҳрванди Фаронса, ки рӯзи 8 июн ба рӯи Эммануэл Макрон, президенти он кишвар, шапоти зад, аз сӯи додгоҳ ба 18 моҳи зиндон маҳкум шуд. вай 4 моҳро дар ҳабс пушти сар мекунад ва 14 моҳи дигар шартан дар озодӣ мемонад. моддае ки Тарел бар асоси он муҳокима гардид, то 3 соли зиндон ва ё ҷаримаро пешбинӣ мекунад. ҳодисаи шапоти задани президент дар ҷанубу шарқи Фаронса рух дод. Макрон назди ҳаводоронаш баромад. он лаҳза Тарели 28 сола, ки миёни мардум буд, президентро шапоти зад. дар наворҳо дида мешавад, ки Тарел ҳамзамон фарёд мезанад «несбот макронизм». вай дар додгоҳ гуфт, аз кардааш пушаймон нест. Макрон ба ин ҳодиса таваҷҷӯҳи чандоне накардааст. вай гуфтааст ба мулоқотҳояш бо интихобкунандагон идома медиҳад. бисёре аз сиёсатмадорони фаронсавӣ, аз ҷумла рақибони Макрон, ҳодисаи шапоти задани ӯро маҳкум карданд. дар деҳаи меҳнатободи ноҳияи Хуросон 2 рӯз ба ин тараф сокинони маҳаллӣ ҷасади писарбачаи хонандаи синфи дуввумро ҷустуҷӯ доранд. ба гуфтаи мусоҳибони радиои Озодӣ, Ардаршери Амриддин рӯзи 9 июн дар оби канал ғарқ шудааст. дар наворе, ки як корбари радиои Озодӣ фиристодааст, дида мешавад чӣ гуна мардону ҷавонони деҳа дар дохили канал ҷасади писарбачаро ҷустуҷӯ мекунанд. дар рӯзҳои охир ин чандумин ҳолати ғарқшавии кӯдакону наврасон дар обҳои кишвар аст, ки ҷасадашонро то ҳанӯз пайдо накарданд. як ширкати сохтмонии Русия дар мулоқот бо кормандони намояндагии вазорати меҳнати Тоҷикистон гуфтааст, барои ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони тоҷик ба кор ҳавасманд мебошад. феълан дар ширкати Пик Модул 200 нафар аз тоҷикон фаъолият мекунанд. масъулини ширкат аз кори онҳо изҳори қаноатмандӣ карданд. намояндагони вазорати Тоҷикистон дар Русия бо шароити кор ва буду боши муҳоҷирон, масъалаи пардохти саривақтии музди меҳнати онҳо ошно шуданд. аз ин пештар намояндагони ширкати сохтмонии Русии Техстрой барои интихоб ба интиқоли нерӯи корӣ ба Тоҷикистон омада буданд, вале баъдан аз бурдани муҳоҷирони тоҷик даст кашиданд. тақдими хабарҳоро идома медиҳам. вазорати корҳои дохилии Русия мегӯяд, дар роҳҳои ин кишвар бештар аз ҳамазодагони Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон қоидаҳои ҳаракатро вайрон мекунанд. аз ҷумла гуфта мешавад, ба ҳисоби миёна аз шумораи умумии садамаҳои нақлиётӣ дар Русия 5 он ба шаҳрвандони Осиёи марказӣ рост меояд. дар ҳамин ҳол мақомоти Русия метавонанд вуруди хориҷиёнро бо маҳзи ҳамин ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба кишвар манъ кунад. соли гузашта кормандони ҳифзи ҳуқуқ барои нақзи қоидаҳои ҳаракат дар он нисбати беш аз 2000 муҳоҷир дархости ихроҷ карданд. тибқи омори расмӣ дар соли 2021 шаҳрвандони Тоҷикистон дар 599 ҳодисаи садамаи нақлиётӣ даст доштанд. як гурӯҳ аз футболбозони дастаи Равшани Кулоб намехоҳанд, ки сармураббии ҳозира ба кораш идома диҳад. сармураббии даста дар рӯз задани ихтилоф шуморе аз бозигаронро гунаҳгор кард. дастаи Равшан соли гузашта барандаи ҷоми Тоҷикистон шуд ва дар марҳилаи гурӯҳи ҷоми АФК 2021 иштирок намуд. ихтилоф миёни бозигарон ва сармураббии дастаи Равшан баъд аз мусовӣ анҷом ёфтани рақобат бо дастаи СК-и душанбе ба миён омадааст. дар пайи ин ихтилофҳо Равшан бозии охирашро рӯзи 6 июн бо дастаи Коктуши ноҳияи Рӯдакӣ бе сармураббӣ баргузор кард. Равшани Кулоб яке аз дастаҳои сермухлистарин дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад.
дар поёни барнома чун ҳамеша бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 11 июн $1 11 сомониву 32 дирҳам ва 1 евроро 13 сомониву 85 дирҳам муқаррар кардааст. имрӯз 1000 рубли русӣ 156 сомониву 80 дирҳам таъин гардааст ки нисбати дирӯз 30 дирҳам бештар мебошад. бинандагони азиз, бо ҳамин нашри навбатии Сархатти рӯйдодҳоро ба анҷом мерасонам. Ташаккур барои он ки ҳамарӯза моро ҳамроҳӣ мекунед. Барои шумо дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб мехоҳам ва дар ҳафтаи нав мунтазиратон хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.